салом арз мекунем ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо хабарҳои ба қавли хубу ганда барномаро оғоз мекунем. Рафтем. ба истилоҳ аз гандааш сар мекунем. дар Италия гапу калочаҳо пайдо шуд ки чемпионати Италия ё аниқтараш серия А боз манъ карда шавад. сабаб ин боз ҳамон коронавируси ба қавле касофат аст. ноиби вазири тандурустии Италия Сандра Зампа дирӯз дар як нишасти матбуотӣ огоҳ кард ки чемпионати Италия бояд манъ карда шавад. шумораи гирифторшудагон ба ин вирус исботи гуфтаҳои болост. вақте ки натиҷаи санҷиши тиббӣ мусбит шудан мегирад, мо бояд аз баҳри футбол бигзарем. агар на, пас шумораи гирифторшудагон боз афзоиш меёбад, гуфтааст Сандра Зампа. илтимос манъ накунед. Роналду пир шуд, мо дигар бозиҳои ӯро нахоҳем дид. ин суханонро мухлисони Португалия ҳатман хоҳанд гуфт. хабари на он қадар хуши дигар барои мухлисони теннис. Серена Уильямси бузург дар даври дуюми мусобиқаи Ролан Гаррос иштирок намекунад. шояд ӯ баҳона пешорад, чун шикастҳои ахири ӯ боиси пайдоиши шубҳа мегардад. хулас дар сомонаи расмии чемпионат дирӯз чунин хабар нашр гардид ки Серена Уильямс бинобар сабаби ҷароҳат дар пой рақобатҳояшро дар мусобиқаи Ролан Гаррос идома додан наметавонад. охир маро мебахшед, баҳона буданашам аз гумон дур нест. дӯстон, ӯ хонум 39 сола аст. мефаҳмед ин чӣ маъно дорад? Дэн Хукер, размгари номдор аз Зеландияи Нав, мехоҳад Ҳабибро барои вайрон кардани қоидаҳои оинномаи ташкилоти размии UFC гунаҳгор созад. хулас Хукер Ҳабибро ба он гунаҳгор мекунад ки ӯ дар муддати 48 соат дар 2 мусобиқаи UFC иштирок дошт ва ин зидди меъёрҳои коронавирус аст. Хукер ба ташкилот муроҷиат карда гуфтааст ки ман ба Ҳабиб ғараз надорам, аммо чизеро мегӯям ки бо чашмонам дидам. 48 соат пеш аз оғози мусобиқа бояд мо қатъиян меъёрҳои зидди коронавирусро риоя намоем. аммо Ҳабиб дар рақобати Зубайра Тухугов ҳамчун секунданд иштирок дошт. чӣ магар бо ӯ ҳама чӣ мумкин аст? гуфтааст Дэн Хукер. онҳо фаҳмиданд ки Ҳабибро дигар дар октагон задан намешавад, мехоҳанд ба дигарро аз садди роҳашон берун намоянд. ҳамин тавр нест? чемпиони шашкаратаи ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг Ана Тураеверо дар фурудгоҳ манъ карданд ва маҷбур сохтанд ки зан будани худро исбот намояд. медонед барои чӣ? ба дидани Анна ман бовар дорам ки ягон кас ба зан будани ӯ бовар намекунад. ба фикрам гоҳ-гоҳе падару модарашам шубҳа хоҳанд кард. акнун суол ба ҳамаатон, шумо бовар доред ки ӯ зан аст? хулас меравем сари мақсад. Ана Тураева дар саҳифаи инстаграми худ аз он шикоят кард ки ман барои Русия 6 маротиба медали тиллои чемпионати ҷаҳонро овардам. магар ман арзандаи онам ки дар фурудгоҳ маро мазоқ карда гӯянд ки зан буданатро исбот намо. дар шиносномаи ман ҳамон ҷо ишора карда ҷинси маро зан навиштаанд. дигар чӣ ҷои исбот? маро ко ҳамчун ҷоизадори чемпионати ҷаҳон намешиносед? ақаллан ба шиносномае ки давлат ба ман додааст бовар кунед. охир дирӯз вақте ки ман аз Питер ба Москва мерафтам, дар фурудгоҳ онҳо анқариб ним соат вақти маро гирифтанд ва дар миёни мардум аз ман исбот хостанд ки ман худро хеле бад ҳис кардам. магар ин хел мумкин аст? гуфтааст Ана Тураева. хонуми азиз, шумо аз онҳо малол нашавед. аз ҳама роҳи осонаш ин аст ки шиносномаи худро иваз намуда ба ҷои зан мард нависед. дигар ҳама ҷо барои шумо ба истилоҳи русӣ зиллёни светофор мешавад. Лионел Месси ниҳоятан дар мавриди рафтанаш аз Барселона ҳарф зад. Мессии бузург дирӯз дар як нишасти матбуотӣ ба ҳамагон гуфт ки баъди чандин нофаҳмиҳо мехоҳам ба ин нуқта гузорам. мухлисони Барс бояд муттаҳид шуда бовар кунанд ки ҳамааш дар пеш аст. ман ҳама иштибоҳии гузаштаро бар дӯши худ мегирам. агар ман иштибоҳе карда бошам, бовар кунед ин ба хотири рушди даста буд. ҳоли ҳозир дар ин маврид фикр кардан дар кор нест, чун ҳамааш дар пеш аст ва моро мебояд бо ҳам якҷо шуда дар мавриди пешравӣ фикр намоем. ман ҳозир ба ҳама мухлисони Барс муроҷиат карда мегӯям ки агар шумо чизеро шунидед ки ман чӣ кореро кардам ё накардам, бовар дошта бошед ки ҳамаш ба хотири дастаи Барс буд. гуфтааст Лионел Месси. фаҳмидед? ба хотири дастаи Барс будааст, на барои пуле ки шайхҳои араб ваъдааш доданд.
роналд куман сармураббии нави дастаи барселона дар мавриди гуфтаҳои месси ки ман дар боло баротон гуфтам ҳарф зад ва маълум буд ки баъди ин ҳама сохтаву бофтаҳои расонаҳои иттилоотӣ ва фазои ноороми дохилии даста ниҳоятан нафаси ором кашиду гуфт ки ман намедонам ки баъди гуфтаҳои месси акнун ором зиндагӣ карда мешавад ё не. ин хуб аст ки капитан ҳамаро ба муттаҳидшавӣ даъват менамояд. умедворам ки акнун мо метавонем ором ва осуда кори дастаро пеш бубарем, гуфтааст роналд куман. хайр бечора куман дигар чӣ гӯяд? ба ҳама маълум аст ки дар ин даста аввал месси гап мезанад, баъд дигарон, ё не? ислом махачев, размгари машҳури UFC ва дӯсти Карини Ҳабиб Нурмагомедов дар бораи он ҳарф зад ки баъди марги Абдулманап оё касе ҳаст ки кори ӯро идома дода тавонад. ӯ иброз намудааст ки баъди марги Абдулманап барои ҳамаи онҳо осон набуд, чун ӯ дар толори варзишӣ нақши асосиро бозӣ мекард. дар мавриди он ки оё ягон кас метавонад кори ӯро идома диҳад, ӯ чунин ҷавоб гардонидааст ки фикр мекунам танҳо Ҳабиб метавонад роҳи падарашро идома диҳад, аммо бовар надорам ки ӯ ба ин кор машғул мешавад, чун Ҳабиб солҳои сол дар дохили варзиш буд ва аз ин хеле хастаам шудааст. аз ин рӯ бовар надорам, гуфтааст Ислом Махачев. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.